ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи Авто ТВ, апон, хоҳарон, бародарон. имрӯз 26 сентябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. навори имрӯзамон беҳад навори хуб мегзара, мошинои арзон гирифтагем. мошиноҳо ҳаст Opel Vectra A, Mercedes-Benz C-Class, E-Class, BMW C-Series, BMW 5 Series, аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Кони Бодом, Спитамен, аз ҳамин тарафҳо гирифтагем бардор. шумо ҳам агар дошта бошен мошин, хона, замин барои дар реклама гузоштан, ҳамаи WhatsApp моҳай ба мо муроҷиат кинед, пешакӣ раҳматон мегум. гапи чапа зиёд намекунем бардоро, тамошо кунед навори имрӯзана. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунен, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акаи Рустам дар WhatsApp-шон нависен аз номи канали YouTube Савдо ТВ. худо хоҳад кортон рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. ба эълони якми имрӯзамон мегзарем шербачо. эълони якмон беҳад эълони хубай. Opel Vectra A, солаш 1995 бардоро, 1995, газ бензинай, коробкаш механика, абиё моторш 1.6, акамон нархша 22 000 сомонӣ мега, боз аз номи канали ман муомила дорад. рақамҳои дастиш 96 охири 64, WhatsApp-аш ба +7 901 охириш 1014, ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, балнош 56%, ҳуҷҷат 1 сола бар дамин 1 сола ҳуҷҷат дора бардоро. хадаҳои полни кагиай дар ноҳияи вахшай, алишам мешава бардоро, люк дора бо ина марҳамат. касоне даки Opel Vectra A дар кор боша, ҳама якада марҳамат ина занг бизанен. рақамош 1014 охираш, WhatsApp-аш дасти 69 64. муроҷиат кинед дӯстон. навниҳоле дар YouTube ба номи The Age Academy. дар ин канал зиндагии ашхоси муваффақ ба шакли мухтасар ва ҷаззоб баррасӣ мешаванд ки тамошои онҳо ба шумо илҳом мебахшад. шаърҳои ахлоқию маънавӣ ки боиси таскин ва оромиши шахс мегардад. омӯзиши забони англисӣ ҳамагӣ дар 16 дарс. дар ин 16 дарс кафолат дода мешавад ки шумо бо забони англисӣ гап мезанед ва дар оянда боз ҳам наворҳои муҳимтар ва корбурдитар дар зиндагиро тақдиматон хоҳем кард. рушди ин навниҳол аввал ба яздони пок ва баъд ба дастгириҳои шумо азизон вобастагӣ дорад. танҳо кӯмаки ройгони шумо дунболагирӣ кардани мо аст. аки инак ба эълони диимон мегзарем бародарҷоно. эълони диимон боз Opel Vectra A, солаш 1995 дар Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад. ҳамин мошин нархша 16450 сомонӣ мега, боз муомила дорад. бензини холия бардоро, кузуфаш седан, абиё моторш 1.6, коробкаш механика. дар он салон тозак бардоро. хулас мошин айни ҳол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рақамош 904, WhatsApp ҳамдастӣ 58 86 66. срочно фурӯхтан дар кора мега, камтарак маблағ дар кора. мотор, коробка, хадаҳояш ҳамаш 100%. афсус ки ҳуҷҷатош тамом шуда, аз ҳамин сабаб мефурӯшимш мега. вороди ҳолатш бад неста бардоро. состоянии мошин хуб, коробка механика, хадаҳояш созай, 4 балони 70% дора. ина марҳамат каси да маъқул боша, холи бензин будай, 1.6 мотораш.
ба элони сеюмон мегзарем акинак. элони сеюмон Mercedes Benz C-Class. Дӯстдорони Mercedes бисёан баъри шумо мондабардорои Mercedes имрӯзара. солиш 1995 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Танаш шиша рости гап. Задагӣ пӯстагӣ хирошидагӣ надорад, чашкош чоткай. дар шаҳри Душанбе нархша 44000 сомонӣ мегӯяд. бензин плюс газ, кузовиш седан, абиомотори i1.8 аз Opel 01 фарқ мекунад. Хулас 0102 ам хеле фарқ мекунад. Коробкаш механика. Рақамаш 908 90 87 42. Сечкаи фурӯши рости гап. Мотор абиобниай плюс калид. Техс моторам дора. Нав утилизатор кайга мега. Тайёра хулас чашкош варид надора, заводской. Ҳамаи ҷош. занг бизанем махлуқ томоша агар. 4 миллион. Mercedes Benz ишам C-Class бародаро. солиш 1995 краскаш сафед, вроди бад нестай. Бо нархи 35000 сомонӣ бародаро. Mercedes 35000 сомонӣ. Агар зуртом роса марҳамат. Бензин плюс газай. Кузов седан, абиомоторш 1.6. Ина ҷахай моторша ишон додаги хитон дидестен дӯстони азиз. Коробка яъни механика. дар WhatsApp дар комментария бинависонен аз кадом маркаи мошин мақбул томоша насиб бошад дар видеои оянда пешкаш мекунем бари шумо. Рақамош WhatsAppш 996 93 93 срочно фурӯхтан дар кора мега. Мошин соз акай ҳуҷҷат надорад ки. Хулоса мошин 100%, дискаш рамаш балонош 80%, кондитсионери ях. Хулас ҳамаи ҷош кор мекунад. ина марҳамат занг бизанед. панҷум эълон монда мегзарем дӯстони азиз. Mercedes Benz ишам C-Class чорни свет 30. ира солиш 1992 дар куни будумай бардоро. ура солиш 1995 буд 35000, и 1992 иам 35000. Окей. аз ҳисоби краскашам фарқ мекунад бардоро. аз ҳамин сабаб қимати арзон мешавад баъзеш. салон даронш тоза хулас, сӯзишвориш дизел, яъне ки саларка қатъи 35000 сомонӣ нархаш. кузовиш седан, абиомоториш 2.5 камтарак калонтар будааст, коробкаш механика. хулас бардор рақамон 129 52 73 15 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. занг бизанем муомила кунем бардор. мотор, коробка, ходовои чотка кайга. харидори аниқ боша мега занг бизанен. мошинчара биен айпеш бо бибинен чахчақ мекунем. фақат харидороне ки интерес мекунад ё илтимос мега занг назанен. мақсад хитонам азоб натен. ба элони шашмон мегзарем шер бачаҳо. элони шашмон Mercedes Benz ишам C-Class Mercedes 26. хулаш соли 1998 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. кузовиш универсалай бардаро. барои камтарак калонтарай. нархаш 45000 сомонӣ, бензини газ, боз муомила дорад. коробкаш механика, абиомоторш 1.8. рақамош 904 77 77 17. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. ҳатман якада занг бизанед, муроҷиат кунед. салон даронш кожа, тоза, хушу чотка, вроди бад нест, хитон дидестен, поликоштам гап нестай, 4 дар электропакет хулас. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. солона ҳуҷҷат надорад неки. ира мегири як ҳуҷҷат мекунӣ, давомаш созай бардоро. марҳамат дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, кадомати агар интерес дошта бошед бихоҳед ҳамин гуна мошина дар кузови универсал занг занем, муроҷиат кунед. ҳатман аз номи канали ман бо шумода арзон мекунам, метавонед. мақсад занг занем, муроҷиат кунед. элони ҳафтумон намегзарем бардора азиз. элони ҳафтумон Mercedes Benz C-Class иши дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. солиш 1994 бародарҷоно, 37000 сомонӣ. салон шахтон ина дидестен, мақсад вроди бад нестай. мотор шамсоз, нархаш 37000 сомонӣ, боз муомила дора. аз номи канали ман иншоалло занг занем бардора азиз. бензин плюс газа, кузовиш седан, абиомоторш 1.8. коробкаш механика бардора азиз. рақамоша дидесен 927 85 0095. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. бародарои хуҷандӣ, агар шумо дар ҳамин ҷа бошен, ин мошин дар хуҷандай мақбултон боша, агар таби дилтон боша, агар
марҳамат занг бизанед. Коробкаш механика хулас ходовоиш 100%, харидори конкретне ждат дорем меган. Элони 8 монда мегзарем инак. Элони 8 бардоро боз Мерседес. Иш неки یک класса бардоро. Солиш 2006 иша дар шаҳри Душанбе. Нархи 65000 сомон. Мега боз муомила дорад бардор азиз. Бензини холиай турбо ҳам дора мақсад. Бензини холи кузов седан. Камтарак моториш калонтар будааст. Неки коробкаш автоматика. Рақамо 559 70 00 60. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ ҳатман алкада занг бизанем, муроҷиат кинен. Иншоалло ки бош мода арзон мекунам ета. Светиш сиёҳ як дақиқа тренировкаш мекунӣ. Мошин вообще удар мешава. Мошин чӣ хеле ҳастай да ҳамаи сурате ки дидестен. Ҳолатшам состоянишам ана мехелай. ҳуҷҷатиш солона ҳастай бардоро. Номероша мега падаркато метум бигирен марҳамат. Номероша намегум хитон ина хай дидем бардоро. Сум дар корай бисёи бад арзонш намекунем мега. Ба наҳам элонмон мегзарем. Дӯстони азиз, элони наҳаммон. Баҳри ҳамқадар меҳнато фаромӯш накунед дастгирира. Меҳмоно касе ки дар канали мо нав омаден, аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунед дар канал, лайкора бизанен. Солиш 1995 یک класс имрӯзамон дар шаҳри Душанбе, нархаш 40000 сомонӣ. Бензин плюс газ, кузовиш седан. Абё моториш 1.8 бардоро. Коробкаш механика. Мошин рости гап раисияй. Маълумай худаш. Рақамо 552 22 28 99. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. Хубиш боз да ча бардоро. Хубиш боз да амия ки алиш ҳам мешава мега. ҳуҷҷат ҳам дорад. Моториш 100%. Балоно 4 та нав, дискаи нав, ходовои нав, боз арзон ҳам мешава бардоро. خیلی نرخ نوار автотв میمونه باردار جانو. دستگیری همه وقت از ده طرف میشه. دستگیری شما پیشروی کاری ماهای. بعد دهم الان ما میگذاریم. الانی دهمان BMW 5 سریش. سویتش سیاه باردارو. چشمات کرود میکنه راستیه. 10000 سالش. در شهر دوشنبه قرار داره. نرخش 38000 سومانی میگه. باز معامله دارد. بنزین خالی کوزوف سدان ابی موتورش 2.4 کمتر کلانتر دست. коробкаш механикай дӯстон. рақамаш 938 58 50 58. Мошин мега дар ҳолати хуб, в хорошем состоянии. Всё работает идеально. Кондиционер ҳастай, тонировка ҳаст, идеальный кор мекуна. Газ, бензин, короче, ҳамаи ҷош хубай. Гуфтесам мошини раисия. Дар шаҳри Душанбе, дар гипраземаи ин мошин. Занг занен муроҷиат кинен бо нархи 38000 сомонӣ. 11 элон монда мегзарем инак. Элони 11 мон BMW ish 3 series. Беҳад соҳибаш чотка сурат гирифтай. BMW 3 series солиш 2001 дар шаҳри Хуҷанд, бародарои Хуҷандӣ и дар шаҳри Шимоҳай. Нархиш 45000 сомонӣ. Бензин плюс газ, кузоваш седан дӯстони азиз. ҳамин қадар ки моториш хидматам ростига маъқул нашид. 4 коробкаш автоматикаи бардоро. рақамо 928 86 88 68. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. салон дораш чотка. коробка автоматика. ходовоиш 100%. элони 12 мон инак. элони 12 монам BMW 3 серияш ишани. солиш 1999 дар Спитамен қарор дорад. агар нафаҳмен дар комментария бинависонед. нархиш 45000 сомонӣ. бензин плюс газ, кузовиш седан. салонашда гап надорам. салонш кожа чотка. моторшам иҷа ишон додагаи моторш 1.8. коробкаи и механика. рақамаш 31 88 88 08. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ дорад ами рақамо. кондиционер дора. кулчач мекунӣ, ях мекунӣ дар замистон гарм. ҳолати мошини хуб, состояниш бақаги гуфтам одам. коробкаиш механика.
хадавоиш 100% 4 баллони нав 100% муомила дорад. боз дӯстони азиз, дар ҳамин ҷа дар поёни навормон мегзарем. аки инак навормон тамом мешава. интерес дошта бошед, агар мақсад бихоҳем шумам хонатона ё ки мошин замин дар сомонтиҷи монди савдо нашид бародар, канали Авто ТВ да занг биза. нами рақамаи мо ҳай 970 31 охириш 37. ҳам WhatsApp ҳам Telegram. чизи чоратона молу маҳсулотона бо тавассути маълумотош суратош қатъи партоян мисли ҳамин инсонҳо дар наврҳои оянда мегирам, рекламагузоритон мекунам, агар ки ҷалиянтон боша. ташаккур мегӯям ба шумо, то ҳамин дам бо мо будед, наври имрӯзаи моро тамошо кардем, моро дастгирӣ кардем. то наврҳои оянда, худованд ёр мадодгортон, паноҳтон ба худо.